чун ананаи хуби тоҷикона аввал салом, баъдан ба ҳамаи шумо хушҳолӣ мехоҳам. Именикдоштаҳоро бошад махсус ба зуруди зодузашон муборакбод мегӯем ва орзу дорем ки ба ҳама хушиҳои зиндагӣ бирасанд. Аммо агар кори касе имрӯз случайна барор нагирифта бошад, ягон гап нест, пагоҳ албатта барор мегирад. Муҳим барои майдачӯида озурда нашавед. Охир асабоният ба саломатӣ зарар дорад, вале медонед чӣ ба саломатӣ фоида доштааст? Бале ёфтед, мухлисӣ ба Барселона. Албатта барои ин бояд Барса боина диҳад. Рости инак чандин бозӣ аст ки Барселона боина дасту тфу яке чашм нарасад, таби мухлисонашам болидааст. Аммо ин маротиб Барселона ба меҳмонӣ Вилареал меравад. Агар касе надонад ки меҳмонӣ дар ин ҷо чӣ гуна аст, метавонад аз бачаҳои Реал пурсад. Хулос, бозии мушкил аст, аммо барои чемпион шудан ана ҳамин хел дастаҳои сарсахтро бояд бурид. Биёед пеш аз он ки дар бораи ин бозӣ чанде ҳарф гуфта бошем, як-ду хабари обдорро ба гӯши шумо расонем. Ҳаминав аз боимоҳои хоҳари Роналдо халос шудем ки дар зуғзуқи бародари Месси задем. Шунидед ки бародари Лео Месси чӣ гуфтааст? Агар нашунида бошед, пас ду гӯша хурмача карда гӯш кунед ки усуш ганда қызиқай. Короче, Матиас Месси гуфтааст ки томи дову дағдағаи Барселона аз пушти Месси аст. Барселона ҳамон замоне машҳур шуд ки ба он ҷо Месси омад. Осорхонаи Барселона осорхонаи Месси аст ва оилаи мо дигар ба Барселона бар намегардад. Ана халос, ин мардак ягон чизи безеб хӯрда бошад ё тав-паваш карда бошад. Хулос нафаҳмидем ки якам чиро дар назар дорад. Гапои мардака ҳатто дар Барселона ҳам нафаҳмиданд. Шояд барои ҳамин Жоан Лапорта як ҷавоби кӯтоҳ додааст ки чунин аст: ин суханҳо ба муносибати Барселона ва Лео ягон рабти надоранд. Мо ӯро сахт эҳтиром мекунем ва кӯшиш дорем ӯро ба Барселона баргардонем. Рости баъди чанде Матиас навиштаҳои худро гирифта ҳатто узро ҳам пурсид, аммо пурсида мешавад ки зачем акай Матиас, зачем? ё ки гуфти бо чӣ вақт задди худ мезанед? Хулоса, ин масъала ҳалли худро ёфт. Жоан Мендеш де Асис Морейроро мешиносед? Худо медонад, ин бачаи хуб писари достони Барселона Роналдино буда ба гуфти Лапорта баъди аз назаргузаронӣ ё санҷиш бо Барселона шартнома имзо кард. Фақат ташвиши Лапорта дар он аст ки ӯ дар ҳайати Хуенил Б дастаи 18-солаҳо бозӣ мекунад ё ин ки не. Ӯ ҳамагӣ 18 сол дорад ва Барселона аз ӯ умедҳои зиёд дорад. Бошад, чаро не? Фақат бояд гуфти бобои ғулом ранги аташ бозӣ кунам. Акнун биёед дар бораи бозии дар пешистода бигӯем. Агар омода бошед, пас сар мекунем. Сар кӯмек кунем, лекин обуна шудан ба канали мо ва мондани як лайк зери ин навор фаромӯш накунед. бовар кунед, қиёмата аз худ мекунед. Рафтем. Чӣ хеле ки медонед, ширкати Азия Маркет тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёри блогерҳои машҳур ҳамкорӣ мекунад. Азия Маркет ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст. Ба ҳамин хотир Азия Маркет аз имрӯз сар карда то рӯзи 24 феврал бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар ҳамаи дороҳои худ 15% таҳфиф мекунад. Дороҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯи сар барорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар дороҳои гиёҳӣ ва оригинал. Шумо метавонед худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада ҳамаи дороҳои ширкати Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед. Чунончи гуфтем, Барселона дар даври навбатӣ ба меҳмонии Вилареал меравад ва пешакӣ мегӯем ки Вилареал Жирона нест ё гуфти гапои бачаҳои кӯчаи мо бачаи ҷайра нест. Акнун биёед бинем ки дар набудани Усман Дембеле ва Серхио Бускетс хави киҳоро ба майдон оварда метавонад. Воқеан дирӯз хабаре паҳн шуд ки Барселона бо Бускетс қарордоди худро дароз мекунад ва ҳам хабар аст ки ПСЖ Неймарро аз Париж ба дарға карданӣ шуда ба ҷои ӯ Дембелеро оварда нест. Хуб бало ба паси Парижу Неймар, биёед гапои худмона мезанем. Хулас, ман чунин тахмин мекунам ки хави Терштегенро дар дарвоза гузошта ба кӯмаки ӯ дар хати дифоъ Араухо ва Кристенсенро дар маркази дифоъ ва Албау Кундеро аз канорҳо ба майдон меорад. Бо назардошти он ки Алба дар бозии пешин чӣ кор кард, пайдо гаштани ӯ аз дақиқаи аввал 100% имкон дорад. Гави, Де Йонг ва Педри миёнаи майдонро пурра мекунанд ва Левандовскиро дар ҳуҷум Фати ва Рафина кӯмак мерасонанд. Боз ҳам Ферран Торрес ё Кесе дар ҳолатҳои лозима бозингарони хати ҳуҷумро иваз мекунанд. Алонсо бошад Албаро дар сурати монда шуданаш метавонад иваз кунад. ин албатта ҳайати тахминӣ асту боз худи хави медонад, аммо бо назардошти бозии Вилареал ин ҳаят чандон ҳаяти бад нест. Бозии охири ин дастаҳо 21 октябри соли гузашта дар даври даҳум баргузор шуда, он бо тору мори Вилареал дар Камно 3-0 анҷом шуд ва кастелониҳо дар ин бозӣ қусури он бохти бузургро гирифтанианд. Дар он бозӣ Левандовски дубл карда як голи дигарро ба
дарвозаи Виллареал Ансу Фати зад. Бо шумо мегӯяд ки 10 удар мезанад, 9 тоаш тарафи осмон меравад. Албатта шӯхӣ кардем. Фати дар он бозӣ хуб бозӣ кард ва агар дар ин бозиам ба майдон биёяд, албатта кори чанд моҳ пеш кардагии худро боз мекунад. Бозам муҳим ки Левандовски кори худро такрор кунад. Ана баъд гуфти ҳамсояи мо вообще гаре намешавад. Мо бошем барояшон барор мехоҳем. Рости ман аз як чиз метарсам. Баъди оне ки Барселона аз Реал 8 хол пеш гузашт, яки мабуд Барса ором нашавад. Ором ба маънои он ки баъди 2 бохтам Реал Барсаро дарёфт намекунад. Аммо гуфти Игнат Петрович, ни в коим случае кора кардан дар кор нест ки айсари Лапорта саркардагӣ то охирин мухлиса капаш дуд мекунад. Аниқ ҳамиқа дуде мекунад ки дудша аз душанбе дида мешавад. Барои ҳамин боварӣ дорам хави дар ин масъала аз дида зиёдтар фикр мекунад ва ҳаргиз намегузорад ки ин гандикап ба хуни ҷигар ба даст омада ай даст равад. Барои имрӯз тамом дӯстони хубам, бовар дорам аз нашри имрӯза як зарра роҳат карда бошед. Агар ҳа, сарамон ба осмон мерасаду бемалол аз шумо хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шавиду поёни наворҳои мо лайкро зер кунед. Боқӣ худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.